баҳри вусъат бахшидани корҳои ободонӣ ҷиҳати истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва сабзу хуррамгардонии гӯшаву канори мамлакат дар ноҳияи шаҳри нав корҳои ободониву кабудизоркунӣ идома дорад. То имрӯз ниҳолҳои ҳамешасабз, сояафкан ва ороишӣ баҳри таъмини сарсабзиву хуррамии ноҳия шинонидаанд. Дар ду тарафи шоҳрои Душанбе Турсунзода аз ҷониби сокинони ноҳияи шаҳри нав корҳои ободониву созандагӣ ва хуррамгардонӣ бо иттиҳоди сарҷамъии аҳолӣ ва дастҷамъии кормандони корхонаву ташкилот ва кулли заҳматкашони минтақа идома дорад. барои сабзу хуррамгардонии гулгаштҳои шоҳро аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ шуъбаи ҳифзи муҳити зист ва ҷамоатҳои деҳот ба миқдори зиёда аз 5000 гулу буттаҳои ороишӣ ва дарахтони ҳамешасабз дастрас ва шинонида шуданд, ки баъди сабзиш манзараҳои зеборо дар ин минтақа ба бор хоҳад овард. давоми 9 моҳи соли 2020 аз тарафи шуъбаи ҳифзи муҳити зисти ноҳияи шаҳри нав як қатор корҳои назаррас ба иҷро расонида шуд. аз ҷумла гузарондани аксияви тозагии соҳил, гузарондани аксияви тозагии маҳал ба роҳ монда шуда, тозагии муҳити атрофи ноҳияи шаҳри нав зери назорати масъулин қарор дорад. давоми соли ҷорӣ аз тарафи аҳолӣ ва корхонаву ташкилотҳо 2850 беғ дарахтони мевадиҳанда ва зиёда аз 6000 беғ ниҳолҳои ҳамешасабзу ороишӣ шинонида шудааст. ҷиҳати пешгирии ифлосшавии маҳалҳои аҳолинишин дар аз партовҳо 20 маротиба санҷишҳои назоратии ҳудуди ноҳия гузаронида шуда, бо мақсади баландбардоштани маърифати экологии шаҳрвандон дар самти ҳифзи муҳити зист, корҳои ташвиқотию тарғиботӣ пурра ба роҳ монда шуда ва чунин тозакориҳо бо маром дар ноҳияи шаҳри нав идома доранд. ин гузарондани ҳашарҳои дастаҷамъона бори аввал нест. бо дастгирии аҳолии ноҳияи шаҳри нав, ҷамоатҳо, корхонаву ташкилотҳо ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе ҳашарҳои умумии ноҳиявӣ гузаронида мешаванд. ба гуфти масъулини корхонаи манзилии коммуналӣ ва кабудизоркунии ноҳия, имсол тибқи нақша дар ҳудуди ноҳия зиёда аз 10000 ниҳолҳои ҳамешасабзу сояафкан ва 4000 беғ гулу гулбуттаҳои ороишӣ шинонида мешавад, ки ин нақша имрӯзҳо дар ҳоли иҷроиш қарор дорад. ҳамин гуна ҳашарҳои дастаҷамъона баҳри иҷрои саривақтии дурнамои ниҳолшинонии имсола дар дигар ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ҳам идома дорад. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз ноҳияи шаҳри нав барои барномаи иттилоъоти Навид.